салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instafaceро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оилатиҷӣ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Фараноз Шарапова яке аз сарандаҳои маҳбуби тоҷик аст, ки бо сурудҳои делнишини худ ба дили ҳазорон нафар роҳ ёфтааст. ин сарояндаи хушном ин навбат таронаи нави худро бо номи азизтарин тариқи ютуб саҳифаи Союш Медиа пешкаши мухлисон гардонд. Онро давоми 3 шабонарӯз беш аз 330 000 нафар тамошо кардаанд. ин клип тарона дар тарабхонаи Якачинор зимни консерти Фараноз сабт гардидааст. чанд мухлиси сомонаи оилатиҷӣ пурсиданд нишонаи Рустам хоҳари аслии Шаҳнозаи Рустам нест. баъди ин муроҷиат мо барои посух ёфтан ба ин савол чанд манбаро ҷустуҷӯ намудем. билохира дарёфтем, ки худи Шаҳнозаи Рустам дар як мусоҳибааш ба ин посух додааст. нишонаи Рустам аз падарам асту аз модарам не, аммо ӯро ма аз фарзандон падарам дур намекунам. Рустам Азимӣ сарояндаи дигари маҳбуби тоҷик аст, ки ҳамарӯза барои мухлисонаш навгониҳоро пешниҳод мекунад. дуруст қабла ин сарояндаи саршинос клиптарони нави худро бо номи Аҷаб Шеринӣ дар ютуб канали худ пешкаши мухлисон гардонид. ин таронаро дар муддати 2 шабонарӯз қариб 90 000 нафар тамошо карда ба маҳорати сароянда баҳои хуб додаанд. накун маро гум ҳаргиз дар аввалиро рӯи сари мо. матни шеъри ин суруд моли Орзу Исо буда, оҳанг аз Зайниддин Каримов аст. дар клип аъзои тими RA Group нақшофарӣ кардаанд. клип дар муҳити қаҳвахона сабт гардидааст. дарди миён, буғум ва устухонҳо шуморо азият медиҳанд. ташхис, табобат ва раҳоӣ аз дардҳои буғуму устухонҳо бо усули таҷрибашуда дар маркази табобати чинӣ табибони мо таҷрибаи бои касбӣ дошта бо истифода аз гиёҳҳои шифобахши чин ва роҳу усулҳои табобати замонавӣ ба дарди шумо дармон мебахшанд. мисли дигарон барои саломатии худ вақт пайдо намуда ҳамеша солиму бардам бошед. дарди буғуму сутунмоҳра охири кор нест. дар маркази табобати чинӣ ин мушкили шумо рафъ хоҳад шуд. суроғаи мо шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Деҳотӣ 50 назди диагностика. телефон барои тамос 88 111 14 41. маркази табобати чинӣ, анъанаҳои қадимӣ, технологияҳои муосир. дар нашри гузаштаи барнома хабар дода будем, ки блогер ва модели машҳури тоҷик Рухшона Каримова ё Софи ба ҳаҷ рафта буд. ӯ баъди зиёрат аз ҳаҷ бармегардад, вале ба куҷо? дар ин бора зимни суҳбат яке аз наздикони блогер ба сомонаи оила хабар дод, ки Софи аввал ба Москав назди модараш рафта, баъди чанд рӯз ба Тоҷикистон меояд. аллоҳумма инни уҳиббук ва ин кунту аъсиак. аллоҳумма ласту бариан фаътазир ولا قويا فأنتصر ولكن لا حول ولا قوة إلا بك. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардондем. бо сомонаи оила бошед.